ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, ягон техника барои фурӯшӣ, барои реклама карда бошад, марама сурат маълумот шавад дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо нобар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб Opel Zafira ҳастае ки 309 зӯсуни азиз, Mercedes-ҳои сечка сафед ҳастае бо нархи арзон срочна, гурзавои Forlan ҳастаи азиз, яъне ки мошини боркаш Forlan ҳастае. Дутаи дига Opel-ои Vectra бо нархҳои арзон, Opel Vectra дутаи дига зӯсуни азиз ҳастае. Camry 2 светои сафед бо нархи арзон зӯсуни азиз ҳастае. ва ҳастае тракторои 309 беҳтарин, гурзавои Gazelle ҳастае, Daewoo Tico ҳастае, Opel-ои Caravan ҳастае, Opel-ои Hatchback ҳастае, Opel-ои Astra-J ҳастае ва мошинои Astra-тураи Россия ҳастаи азиз ва мошинои советский ва дигар марка мошино ки нархҳои арзон кати баъди шумо мо пешкаш мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 106 сомонӣ. Агар шумо дар ягон чизи фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp рӯй реклама мекунем. мо бошад мегзарем ба навори имрӯза марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем компания якай нозима ки грузоперевозка якай нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунам ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Дисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи восе инам хеле ҳамадонӣ ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад рафта худашон мегиранд дӯстони азиз ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта WhatsApp доранд. рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якай нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, дар рақамошон метавонед нависед. ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае бо адрон ки срочна ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ мошин дар Москва. Opel Zafira соли бароишаш 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияе. объем мотори 8 литрае, коробкаш суна азиз робот, яъне ки автомат робот. ҳолаташ беҳтарин мошин, ягон детал, ягон ҷо кор надорад. мошин беҳтарин ҳолата бо хон маълумотша мегирем. дӯстони азиз, мошин нашод ҳуҷҷатош мега ҳамаш ҳастае. 4 та балон мега нав, мошин мега бе ягон проблема. дӯстони азиз, салон тоза, кондитсионер, электропакет, краскаҳои зур ҳама ҷош кор мекунад. мошин идеални состояние. нархи мошина мега сумаки 680 000 рубл мега бо муомила мекунем ва ба мошинои дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. дӯстони азиз, ба мошинои Mercedes, Lexus, Toyota Camry 2 ҳамин хеле мошино кати алиш мешавад. кадоми шумо ки мошини Тоҷикистон буда кати Москва алиш мекунем, ба Mercedes кати ёки Lexus ёки Toyota Camry 2 кати бо дигаша мегад маслиҳат мекунем. хоб мошин дар Москва дӯстони азиз метро Шовская, яъне ки метро Шовская 680 000 рубл ҳастае. боз мегад муомила мешавад. ами рақамҳои Россия промои ҳам кор мекунад. баъд дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ай ҳамада хубуш вариантҳои алиши бошон мегад бо хубтарак ҳаста. дӯстони азиз, Mercedes, Lexus, Toyota Camry мехали марамат метавонед ки пешкаш кунед. рақамаш 24 соат кор мегад. мошин дар Москва марамат. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Mercedes-Benz C-Class сечка. соли бароишаш 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, гази простой дорад. объем моториш 8 литрае, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷат мега дорад, хадавой мега суда ҳастае. дӯстони азиз, хоб салоншам тоза каса, электропакет набуда дарош рӯшна. дӯстони азиз, хоб мошин мега созае. нархи мошина мега 45 000 мегем бо арзон мега мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, деҳаи Навбаҳо 2 дӯстони азиз. 45 та боз камтар муомила мешавад. дӯстони азиз, хадавойша мега созае ва алиш мешавад. тоқа ба Porter 2 кати мега усша маслиҳат мекунем. ба Porter 2 алиш мешавад. дига мошино кати не ва сумаки нархи мошин 45 та ягон сум муомила мешавад. ҳар рақамҳо шукоме рақамҳои 95 да WhatsApp доранд. шахсоне ки сечка хар ҳастед 95 светои сафед марама занг зед ҳарош рӯшноӣ бидаем. мошин мега созае. рафта бинед қачон савдо кунед срочное. алиш ба Porter марамат. хоб шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, ягон замин, ягон хона, ягон квартира хоҳед ки фурӯшда мондан, барои реклама кардам,
марҳамат дар рақамҳои болода 20 таро кунем мо реклама мекунем. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед, зани навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, грузовой Форланд ҳастае ки мошини боркаш грузовой Форланд. соли 2006-2010 сол ҳастае ки сайстиянаш мегӯяд беҳтарин 2010 сола дӯстони азиз сӯзишвориш дизелае. ҳуҷҷатош мегӯяд 100% дӯстони азиз, аккумулятораш мегӯяд пачкае. хоб мошин мегӯяд дар ҳолати корӣ ҳастае, фақат мегирӣ кора сар мекунӣ, яъне ки бора мекашӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 48 000 сомон ки боз муомила дорад. грузовой Форланд 2010 сол дизел 48 муомила дорад, мегирӣ фақат бора мекашӣ. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 1134 кор мекард, дуюмаш рақамҳои Билайн ахираш 0364, инашда WhatsApp дорам. оидаи мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёди шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. дӯстони азиз, ҳолаташ мегӯяд беҳтарина ҳуҷҷат аккумулятор намаш нав балоншам ҳолати кория. марҳамат одамоне ки мехостед ам хеле мошини заказ карда будед, на баъри шумо марҳамат занг занед, срочно муомила доштаед. ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо албатта ки дар видеои оянда пешкаш мекунем. я лайка дареғ надоред, худи оҷо занед, навора дар рафиқотон подлисаш кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra G дар кузифи хетчбек. соли 2006-1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош мегӯяд ҳастае, утл мегӯяд ҳамаш кардагӣ, мошин транзит, хай бо дигар расходша худтон мепурсед. нархи мошина мегӯяд 46 там мегӯем, бо арзон ва муомила мешавад. дӯстони азиз, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, манитор панитор салом тоза. хобинам хали маълумотот дунад 46 та акар расходи мошина нагуфтан ки чӣ ҳастае, бедунем ки бо аз рақамошон пурсем. дӯстон то қасуми холия мега алиш намешавад ва илтимос мега бисёр арзон накунед ва мақсад ки алишӣ намекунем, мега то қасуми холӣ рақамҳои дастишон марама. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки трактори MTZ-81 ҳолаташ беҳтари солош мегӯяд 1999 қариб ки 2000. дӯстон трактораш мегӯяд 4 та балон мегӯяд нав ҳастае, соли бароишаш мегӯяд 1999 ҳастае. хоб техпас мегӯяд дӯстон азиз дорад. хоб хай ҳолаташ дар сурат беҳтарини бадае. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 96 000 сомонӣ ҳастае, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. ва трактор айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисода. нашуд комплект чӣ дорад қатиш инашам нагуфтам. ба фикри ман трактори холӣ ҳастае. дӯстони азиз, хай сайзтияниш хеле зуд тофтесае. оида шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ боша, оидаам трактор фаҳмидан, дар рақамҳои поёмдаста мегафон занг занед, маълумоти пурра аниқ шавад. дӯстони азиз, худтон гирем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае ки срочная бо нархи арзон, соли 2006-1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 1 литраи, коробкаш механикаи мошин мекард, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин хай кам-кам ягон кор дорад. хоб срочна мегӯяд сум дар кора. нархи мошин 7500 сомон ҳастае, бо муомила дорад, яъне ки 7500 сомон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Рум, яъне ки территорияи Кахзобод аз шаҳри Бухтар боло. 7500 сомон ҳастае, боз муомила дорад. ин рақамош ҳаста TCL. шахсоне ки ам хариди Тикои арзон мехоҳем, на марҳамат занг занед. мошин хай камтар кор дорад, метавонед ки бо дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Vectra A. соли 2006-1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мекард, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега краскаш навае, балон дӯстона пешош нав ҳастае, ҳуҷҷатош 2 моҳи дигае. хоб нархи мошина мега 26500 мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем соҳибшон ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26500 савдо мешавад, мега мошин мега тоза хай десен ки дар навоч хай тоза кай ва номерош транзит дӯстони азиз. 2 моҳи дигар ҳуҷҷат, балонои пешнав, краска нав, мошин соза мега. муки хай ягон кори дигар ам дошта боша, метавонем ки ба телефон пурсем. ин ҳамин рақамҳои дастии соҳибшон 00 марҳамат занг занем. дар ҳамин навор агар мошинои маъқуле ки наёфта бошед, агар ки хоҳем ки дигар маркаи мошин дар дигар нархҳо, дар комментария нависед. дар комментария нависед, мо ҳатман мошинои гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, аз шумо фақат танҳо я лайк ва дӯстони мошинои нав аз тарафи мо.
мо кӯшиш мекунем пешкаш ки шумо дӯстон дастгиритонро фаромӯш накунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F дар кузови Caravan. соли барои 1996 суди фурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 3 ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка ходовой созай. хоб светои намхели савзак. нархи мошина мега 32000 мегоем дӯстони азиз. боз мақсад муомила савдо ҳам мешавад. мошина яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 32000 сомон аст. биён дигар маҳқуш кишид арзон мекунем. дӯстон аз нашод чашкош варид парид ягон маълумот додагӣ нестанд. шахсоне ки мехарем аз рақамҳои пуромда маълумотша гирем. одамое ки ҳамхали мошини фурӯшӣ дорем, ягон замини хона, квартира хоҳем ки дар фурӯш монда реклама кардам, марҳамат дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram дора рӯй кунем, реклама мекунем. лайк казане наворо то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F дар кузови хетчбек светои вишнои олучагӣ. соли барои 1995 ҳастад ки суди фурӯш бензини холия, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега судаса хай мақсад ки мошини салон неста, мошини мақсад ки тай навес неста, мошин хай ҳолати миёна дай созай. нархи мошина мега 17000 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошина яъне ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. Opel хетчбек 17000 сомон аст, боз муомила мешавад. агар шумо бо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед оиди мошин, ягон саволи зиёдӣ бошад, дар рақамҳои пуромда занг занед, маълумот пураша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Toyota Camry 2 светои сафед. соли барои 2008 сол аст ки суди фурӯш газ бензине, объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автоматай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созай. ака хай бо рафта мошина айпеш бинем барои суратҳо шавда гирифтагӣ аст. дӯстон мошина расходша нагуфтам, барои ҳамин бо рафта бинем. нархи мошина мега 73000 сомон аст, боз камтар муомила мешавад. мошина яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Camry 2 2008 сол газ бензин 2.4 автомат 73000. ака арзон мешавад намешавад, бо метавонем ки хитон пурсем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехарем қазиқмандед, марҳамат занг занед. одамое ки мошини фурӯшӣ дорем, дар WhatsApp болобуда рӯй кунем, реклама мекунем. одамое ки мисол мошин харид дар комментарӣ нависем, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон грузовой газел ҳастад ки срочная, соли барои 2005 солай, механикай, ҳолаташ созай. дӯстон аз мошин мегад созай, ҳуҷҷатош буд шудагӣ ҳастад, ҳолати корӣ дар мегад. мошина мегирӣ, фақат кор мекунӣ, дигар маълумотша хитон мепурсем. нархи мошина мега 30000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошина яъне ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хумсанги. дар грузовой газел светои зад 2005 сол 30000 сомон аст, бо муомила доштаед. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшона шахсоне ки мехарем, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, занг занем, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзон мекунам. то қад суми холия алиш палиш намешавад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A соли барои 2019 аст ки суди фурӯш газ бензине, мотори 1.6 литр, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин хай кор дорад, кадом чашкош мега варитай, балонош мега сода. дӯстони азиз, краскаш мега соз аст. нархи мошин 9500 сомон, ягон сум бо арзон мекунам. дӯстони мошин мақсад ки хай кор дорад, ҳуҷҷатош буд шудагӣ ҳастад. обши мошинам хеле камтар рафтод аккумулятор та мезаним, мега соҳибаш краскаш мега соз аст, ҳуҷҷат мекуним, баъд кадом чашкаш варид дай боним хеле. нархи мошин 9500 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб фақат илтимос харидоро беҳуда мега илтимос нороҳат накунед. ин рақамҳо шуда мегафон, марҳамат занг занем. хоб одамое ки дӯстон аз мошини маҳқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед, мақсад мо пешкаштон мекунем. одамое ки реклама мекунем, марҳамат рӯй кунед. ин буд давори рӯзаи мо, то видеои оянда.